Салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Акай Домуло Фарух, сози хуби ака? Беҳтарин, хубе шуна хел сози. Неша, алҳамдулилла, шукр, раҳмат сост. Домуло, я савол, ами Рамазон Холиқов каналша фурӯхтага дарак дорӣ? Не, намедонам. Канали ютубие ки шумо дар ҳавай баромад мекарден, ҳамун канала дар як конкурсбоз дар ҳамун каналша фурӯхта. Аҳа. 174,000 обуначӣ дошт. Шумо дар ҳамун канал амри маъруф мекарден, даъват мекарден, чандин барномаҳотон будак. Аҳа. ҳамин канал чӣ хел мешавад ки ин авай ҳамун қадар одаме ки ай рӯи амри маъруфҳои шумо даъват кардагиҳои шумо мисол дар ҳамун канал обуна шудаган ҳами авайро гӯем фурӯхтак дар як қиморбоз, дар як ҳаромхӯр. Чӣ мешавад оқибаташ? И агар ҳамин хел боше, получается гапи гуфтагӣ худаш противоречит кадисака. Кадом гапаш? Ҳамин худ мегуфт ки қиморбозо мисол ҳамон қиморбозӣ хай ҳаром ай гадо ай. Қиморбозо чӣ хел фурӯхта боше, ман ҳайрон ҳастам. Мега пул дар корум шуд фурӯхтум. Ягон каса гуфтагӣ нест ки ман канал ман мефурӯшам. Ина допустим мисол гирем, ман як шабакаи интернетӣ ман фурӯшта мондум. Пешакӣ эълон додам, гуфтам ки бародаро, ман да пул дар корам, ман ҳамин шабака ман мефурӯшам. Не ки дар ман конкурсбозо, одамое ки дар Фаберли кор мекунен ё ки одамое ки пидупиву мидупиву хеле бозӣ мекунен, илтимос занг назанен. Ман шабакама дар ягон мода мефурӯшам ки тиҷорати ҳалол дошта боша, мисол бизнеси ҳалол дошта боша, ҳамун нафарода мефурӯшам. Дар як нафаре фурӯхтам ки мисол ана хонаи Аллоҳ тур ҳаҷ тур дора. Дар ҳамун нафаро фурӯхтам. Ҳамин одам ягон каса ягон чӣ нагуфта? Ҳамин хел карда боша, хато карда яке ҳазрат. Поди хел намекард. Шумо қатиш ягон бор алоқа кардагӣ нестен, а? Мо алоқада нестем. У дар Томске мо Новосибирскем ҳазрат. Ман медонам шумо дар Новосибирсе. Ҳамина чӣ ҳукм дора ба гуфти шумо чӣ кор кардан дар кораи ҳавая? Чӣ хел ҳавая? Воям фақат ки насиҳат кардам, гуфтан дар кора ки хеле ин кори хуб нест, нотуғре. Нисбати одамое ки ай рӯи шумо ин ай пишти шумо мисол ҳаводорои шумо, тарафдорои шумо обуна шудаган дар канали ҳаваё чӣ гуфтани ҳамон одамора? Чӣ мақсад чӣ гуфтани ишона? Чӣ кор кунан амо? Мо гуфта фақат чӣ мегӯем? Мо фақат ҳамин ки масалан ҳамин масъалаи ҳамин кори шудагӣ мисол барои конкурс бозӣ, мисол барои кори ҳаром ин хуб нест. Мисол агар ҳамин канал фақат барои кори ҳаром, барои конкурсҳои мисол ки ғайри диния, ин канало бурмодаам дар кора. ҳамин гуна инсоное ки ин михе дуруягӣ мекунан ай дини ислом. Ман аҳли илм нестам, қори ман савод надорам, мутаассифона савод надорем. Некем ҳамин одамое ки ҳамин чиза истифода мебаранд, мисол ниқоби мулогира дарушон мекунану бо ин михе ина нигоҳ куда, мисол ними одам ҳамин қад шуморо истифода бурдина. Чандин олимо да оҷа баромад доранд. Уна Домуло Абдулқодирай ки бача баромад карагай, шумо чанд барнома дорен. Нигоҳ ка ҳамин қадар чизои шуморо дар як қиморбоз фурӯхт. ҳамин одама чӣ меган? Мунофиқ нестаем хеле одам ё фосиқ нест? Яке мо мунофиқу фосиқш намегем, лекин хай агар ҳамира дидау дониста карда боша гунаҳгор мешавад. Охи пул гирифтага дидау донистан намешавад. Агар медонист ки ҳамин қиморбозо медона агар медониста дониста карда боша гунаҳгор мешавад ҳазрат. бо як барнома карагай мегарда мега ки ман чӣ кор дорам, вай дар кадом раҳ ина сарф мекунам, ман да пул дар кор шуд, ман фурӯхтум ша. Не ки вай хушрӯ медона ки ҳамон одамои каналша харидаган, ҳамон одамо конкурсбозан ҳамашон. Роста пули калон додаганша канала харидаган айдатш. Пул додан гуфти ҳамон гапо ҳамон қадар мардуми мусулмона ба қимор даъват кардан. Яке у мисол ин масъалада иншоалло бо мо хай видео ҳам мекунем, гап мезанем. Яке ин масъалада кори хуб кардагӣ нест агар ише када бошад. Мисол боварии халқ мардум меравад. Мисол хеле авторитети одам худаш паст мешавад, худаш да зиён мекунад ҳамин дунёда ва он дунёда. бобои Домуло, ман додари унамо Ҳоҷи Ғанӣ мешавам. Медони Ҳоҷи Ғанира ба фикрам бачаҳои навас анамо Ҳоҷи Ғанӣ риша ман додари ана ва ё мешавам. Коман ва ё ман дар Питерам, ман дар ҷайни қуртобхонаву ҳиҷомаву хеле корхонаҳо дорам дар Питер. ҳамин як чизе Домуло,
ҳамин суҳбате ҳозир кардем ҳамин запс шидагаш як барнома кунен партоен мардума фаҳмонен огоҳ кунен ки ҳамин кори ҳамин дуруст нест ҳамисия дар имина дар бораи ҳамин рамазон шуморо истифода бурдагада литсои шумо дар канали авай агар намебуд ман шуморо занг намезадам мисол барномаҳои шумо дар канали вай буд тамом иншалло мо иншалло видео мекунем то дорӣ ягон шабака дорӣ мо шабако ҳаст ҳамин хай гирем партоен дар шабакаҳои хитон бод ҳавотон гап нест майла алло нигоҳбону домло майла хабари салом гу мардуми навасибир самаша алло нигоҳбон гап нест